ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадед ба канали мо. Навори имрӯзаи мо дар бораи ғишти лоӣ, хизматрасонӣ, рехтани ғишти лоӣ. Дар давоми видео ҳамин ғиштҳоро эксперимент кардагия, овда мондагия, партофтагия, шикаста дурнуша нишон додагия. Дӯстони азиз, устоҳо қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ бо тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон рафта ғиштҳоро рехта метиҳад. Агар ба шумо хизмат лозим бошад, рақамҳо дар рӯи экран мешавад. Телефон, WhatsApp ҳастад, дӯстони азиз. Хоб, аз ҳама ҷиҳати асосииш ҳамин аст ки якум устоҳо таҷрибаи корӣ хеле калон дорад. Мо соли гузашта ҳамин устоҳоро реклама карда будем. Чанд кас аз хизматҳо истифода бурда клиентҳои хурсанд доранд, дӯстони азиз. хоб, чӣ хеле гуфтем, бо тамоми шаҳри ноҳияҳои Тоҷикистон рафта ғиштҳоро рехта метиҳад. Кори устоҳо беҳад тез, як рӯза 1000-та ғишта бемалол рехта метиҳад. кори шумо тез ва босифат буд мешавад. дӯстони азиз, аз тарафи ҳамин закаскунанда хок лозим мешавад. Об тайёр мекунем, устоҳоро файроб мекунем. Устоо рафта ғиштотона тайёр рехта метиҳад. ғиштҳоро мана диден, эксперимент кардаеста, овда мондагиай нақ 4 минуту 20 секунд. Полни видеоро наканда сёмка карда будам, неки ма бурида партофтам, барое ки видео дароз нашидан. Ин ҳозир бо шикаста нишон додаеста, дӯстони азиз, бинед дар давоми 4 минуту 20 секунд об чӣ қадар дар дурун гузаштагиай. Бемалол хонаҳои калон сохта метонед. худи ҳамин усто ҳам хонаи худша ҳамин ғиштҳои рехтагии худш хати сохтагиай. дар давоми видеои хонашам буд, вайшам бурида партофтем, аз сабаби ки видео дароз нашуд. ана ин бошад ҷараёни рехтани ғишт. ана ин станокшай гидравлический 9 атмосфера қати пресс карда хокошонам алоҳида тайёр мекунанд. хокошонам 70-80% намнокӣ хати норма дорад, меъёр дорад, меъёрш хати тайёр мекунад ва пресс мезанад ва ғишти тайёр мебурояд. корушон беҳад тез ва босифат. чӣ хеле гуфтем, корутон беҳад тез буд мешавад. ҳозир сезонаи боду ҳавои кория, дӯстони азиз, ҳаракат кунед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Маъмур Азия муроҷиат кунед. муомилаи хуб карда бо нархҳои дастрас шуморо ғиштҳоро рехта мекард. нархи ғишт рехтан, дӯстони азиз, як донаш дохили ноҳияи дӯстӣ, яъне ноҳияи дӯстӣ ҷиликул, як донаш 1 сомону 80 дирам рехта доданд. дигар ноҳияҳо бошад то 2 сомон мумкин раҳои дуртар бошад, 2 сомонам зиёдтар мумкин шавад. бо маслиҳат мекунем, дар давоми маслиҳататон қатъи устуҳо маслиҳат мекунем. мана марҳамат, хизматҳо лозим.